салом бинандагони арҷуманд, дар ин нашри барнома дар бораи марги 44 нафар дар як таркише дар Покистон, тасдиқи дар боздоштгоҳе дар Душанбе нигаҳдорӣ шудани Низомиддин Насриддинови аз Беларус истирдод шуда, то 161 адад афзудани хоҷагиҳои аз селҳои пуршиддат дар ҷамоати урметани ноҳияи Айнӣ зарар дида, шурӯи қабули хонандаҳои синфи 1 дар мактабҳои ҳамагонии Тоҷикистон ва хабарҳои дигар мегӯем. дар Покистон дар натиҷаи таркиши маргталабе дар як таҷаммуи сиёсӣ дирӯз камаш 44 нафар куштаву тахминан 200 кас маҷрӯҳ гардид. ин ҳодиса дар ноҳияи Баҷури шимолу ҷанубии Покистон дар наздикии сарҳад ба Афғонистон рух дод. Як раҳбари маҳаллӣ гуфт, ки ҳадафи ҳамла заифтар кардани нерӯи исломгароҳои Покистон мебошад. ноҳияи Баҷур дар гузашта истеҳкоми толибони Покистон ба шумор мерафт, ки муттафиқони ҳукумати Толибон дар Афғонистони ҳамсоя дониста мешаванд. толибони Покистон дар изҳороте гуфтанд, ки ҳадафи бомбгузориҳо алайҳи ҳамдигар шӯрондани нерӯҳои исломгарои маҳаллӣ буд. ба ҳисобҳои ахири кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар натиҷаи сели пуршиддат ва бо суръати рӯзи 28 июл дар қаламрави ҷамоати урметани ноҳияи Айнии вилояти Сухт 161 хоҷагӣ зарар дидааст. Умеда Юсуфӣ, сухангӯи ин ниҳод, ба Радиои Озодӣ гуфт, ки обу лои зиёд бо суръат омада 16 манзили зистро зери об карду ба 64 иншооти ёрирасон осеб расонид. 81 қитъаи назди ҳавлиги пурра зери об монд. ба иттилои ӯ, барои ёрӣ ба оилаҳои осеб дида ва ҳампок кардани қубурҳо, роҳҳову кӯчаҳои Урметан аз гилусанг беш аз 200 сокини маҳаллӣ ва ҳам техника сафарбар гардид. рӯзи 29 июл 3 нуқтаи таъмини об барқарор шуд ва сокинон ба оби поки ошомиданӣ дастрасӣ пайдо карданд. инчунин дирӯз дар ҳудуди деҳаи Лангари ҷамоати Урметан корҳои поккории кӯчаву роҳҳо аз паёмадҳои сел ҷараён дошт. ба сокинони осеб дида аз сел бо ёрии кумитаи ҳолатҳои фавқулода кӯрпаву болишту васоили гигиенӣ тақсим карда шуд. 10 рӯз баъди истирдоди бехатту хабари Низомиддин Насриддинов, як фаъоли маданӣ аз шаҳри Минск, наздиконаш тасдиқи расмӣ дар боздоштгоҳи Тоҷикистон будани ӯро ба даст оварданд. ӯро баъди ним соли боздошт дар Беларус рӯзи 21 июл ба Тоҷикистон истирдод карданд. аммо мақомоти интизомии Тоҷикистон то ҳол дар ин замина расман хабаре намедиҳанд. Саодат Насриддинова, модари Низомиддин Насриддинов, рӯзи 31 июл ба Радиои Озодӣ гуфт, имрӯз вакили дифояш Муҳаббатшо Баллаев баъди дидор бо писараш дар боздоштгоҳ ба ӯ гуфтааст, ки вазъи сиҳатии Насриддинов хуб аст. Саодат Насриддинова гуфт, ки писарашро дар боздоштгоҳи Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон нигаҳ медоранд. Низомиддин Насриддинов ва оилааш дар Олмон санади паноҳандагӣ доранд. мақомот дар Тоҷикистон ӯро ба даъвати оммавӣ ба ифротгароӣ муттаҳам мекарданд. дар рӯзҳое ки аксар сокинони Тоҷикистон бо гармои тоқатфарсои тобистон мувоҷеҳ мебошанд, кишоварзони ноҳияи кӯҳии Сарихосор сардиҳои зимистони соли равонро ба ёд меоранд. ба қавли онҳо, дар зимистони сарду тӯлонии оғози сол дарахтони меваро сармо зада бахши бузурги ҳосилро аз байн бурдааст. дар суҳбат бо Радиои Озодӣ кишоварзон иброз доштанд, ки баъзе дарахтҳои чормағзу бодом аслан ҳосиле надоранд. дар ин бора гузорише дорем дар барномаи ахбор, ки пешкаши шумо мешавад. эй ҳамватани азизтар аз ҷон, эй Юсуфи имрӯзини Канъон, берун зи ватан чӣ ҳол дорӣ? биёву аз рӯзгорат моро ошно кун. бинандагони азиз, агар шумо дур аз Тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаётӣ. аз фарду 1 август дар мактабҳои ҳамагонии Тоҷикистон қабули хонандагони синфҳои якум ба соли нави хонӣ шурӯъ мешавад. онҳо бояд 1 моҳ пеш аз шурӯъи таҳсил дар моҳи сентябр дар барномаи омодагӣ ба таҳсил дар синфи якум иштирок кунанд. вазорати маориф таъкид кардааст, ки қабули хонандагон ба синфҳои аввал ройгон, яъне бепул сурат мегирад ва агар ҳолатҳои талаби маблағ ё пора мушоҳида шуд, бояд ба вазорат шикоят кунанд.
بر اساس قرار وزارت معارف امسال به تحصیل صنف‌های اول کودکان قبول می‌شوند که تا 31 دکبر سال 2016 تولد شده اند. حکومت تاجیکستان یک خریطه ذخیره‌های طلای کشور را تهیه کرده است که تمامی معلومات جغرافی را در این زمینه گنجایش می‌دهد. بنا به این خریطه ذخیره‌های طلا در حدود 155 مکان حساب شده در پهنای تخمیناً 1000 کیلومتر را در بر می‌گیرند. به اطلاع حکومت ذخیره‌های طلا در حدود ناحیه‌های مرغاب، درواز، روشان ولایت مختار کوهستان بدخشان، خاولین، مومن‌آباد، شمس‌الدین شاهین و دوستی ولایت ختلان، ناحیه‌های عینی، مسجد کوهی و پنجکنت ولایت سوخت و ناحیه‌های لخش و سنگوار نواحی تابع مرکز جای داشتند. وزارت صنعت میگوید در تاجیکستان 19 کارخانه با استخراج طلا مشغول است. یک انتقاد جدی از حکومت این است که اکثر ذخیره‌های طلای تاجیکستان در اختیار شرکت‌های چینی میباشند. و حالا قرب اسعار برای امروز 31 ایول بر پایه معلومات بانک ملی تاجیکستان. قرب 1000 روبل روسی نظر به هفته گذشته کم پایان آمده 119 سامانی و 80 درم، $1 آمریکایی به تغییر مانده 10 سامانی و 91 درم و 1 یورو 12 سامانی تعیین شده است. این بود سرخط چند خبر تا این ساعت. 4 ساعت بعد در اخبار آزادی وا می‌خوریم.